Салом алейкум мардора, рӯзиёматон бахайр боша. Ҳозир ман барои шумо як сайт тавсия мекунам. Агар ки ин сайта шумо медонисен, пешаи мо шумо телефонҳоро сравнид карда, телефонҳо харидорӣ мекардем. Ҳозир бошад, касоне ки намедонанд, ба ин сайт шумо метавонед телефонотонро сравнид кунед. Телефоне ки мисол нав омадаги, телефони кӯнатон чӣ фарқи, чӣ чизош бақуввата, ҳамаша дар ин сайт гуфта мегузарам. Яке бор мегӯям, номи сайта NanoReva ном дорад, NanoReva. Ва дар ин сайт шумо телефонҳои нав мебояд, чӣ навигарӣ аст, дар ин сайт ҳамаш гуфта мегузарад. Мисоли Samsung A25, A35 чӣ фарқ дорад, A35, 55 чӣ фарқ дорад, A25, A55 чӣ фарқ дорад, ҳамаша подробни чотки карда мефаҳмонад. Ман шумо дар давоми видео гуфта мегузарам. Ва мисоли, например, Redmi Note 13, iNote 13 Pro чӣ фарқ мекунад, i13 Pro, i13 Pro Plus чӣ фарқ мекунад, мисоли 13 Pro, i13 Pro Plus, i14 Pro Plus харидорӣ карда мешавад дар ҳамин нархҳои ёки не. Ҳамаша подробно гуфта мегузарам дар давоми видео. Пешаи видео бошад, дар видео якта лайк мемонем ва дар канал обунаш мемонем. Дар ин канал мисол видеои фоидаовар ва нашоти телефонҳо дар ҳамин канал гузашта мегузарад. Ва Google медроем дарҷа бошад NanoReva бизанем агар дарҷа сайт худаш ва дарҷа бошад прямо шумо дар кадом телефонҳо, дар мисол хадавои телефонҳое ки бисёр фурӯхта мешавад, сразу дар ҳаминҷо мебурорад характеристика. Агар ки например дарҷа бинед Samsung A55 5G, агар дар рӯи ҳамин бизанед, характеристика телефонро мезанад. Дисплей 66 Super AMOLED 1080 пиксел ба 2340 пиксел ва Samsung Exynos 1480 чип дорад. Мақсад процессор, камера сета дорад, 5 мегапиксел, 12 ва 5 мегапиксел, ёррасонаш 12 ва 5 мегапиксел, основной камера 5 мегапиксел, 5000 мАч батарейка, Android 14, вес бошад, веси телефон, вазни телефон 213 грамм. Дарҷа ҳамаша навистагиай ва ҳар як телефонҳое ки хадавоянд дар инҷа мебурорад ва иҷа бошад сравнид телефонҳо. Ҷара агар бизанед дар инҷара мебурорад ва дараҷа бошад ини SEO кадаги, SEO кадаги ин сравнид кардани компютерҳо, ноутбук, компютер. Ва дар рӯи сайт мезанем ва дараҷа телефонҳое ки нав буромадагиянд, инҷара бинед, новости телефонҳое ки нав буромадагиянд характеристика карда мебурорад. Samsung Galaxy S25 Ultra мисол нав буромадагия, вақти сарапенчиданаша история кардагия, гап задагия. Ҳозир Galaxy Z Fold 7 мебурояд. Полнисту нашоти навигарӣ мефаҳмонад дараҷа. ва агар ки шумо агар ки сравнид кардани хоҳед, ҳамхи дараҷа ҳаст дараҷа ва смартфони хоҳед медроед ё ки хоҳед ҳамун назад дромада сравнид смартфонов ва дараҷа. Например, ҳозир ман барои шумо мегирам телефони Redmi, мақсад ман телефон дорам, телефони Redmi Note 13, например, телефони Redmi Note 13 Pro Plus дорам, Plus 5G ва телефони нав буромадаги ҳозир дар тренд телефони Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Сравнид дарҷа бошад, сравнид аст, сравнидам меҷукем ва дарҷа бошад мебурад Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G против Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Якне дарҷа дар поёнаш нависагия кадаш Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G 72 баллро ташкил медиҳад, 100% ва сравниди қати 13 Pro Plus 5G бошад 67 балл 13 Pro Plus дорад ва дарҷа бошад процессор кай буромадан шад, ҳамаша маълумот камтаракам бошад додагия ва дар поён бошад ҳамаша сай. 26 сентябр соли 2024 года соли 2024 Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G, экран 667 и чипом Qualcomm Snapdragon 7S Gen C против 66 мисол бо характеристикаи 13 Pro Plus мегам ва нашоти процессор Snapdragon Exynos Qualcomm Snapdragon 7S Gen C чия яке процессорҳои бақуввати соли 2025 мешавад то телефонҳои
ну примерно 40-45 то 50,000 рубл ҳамин телефонода процессор Snapdragon 7S Gen 3 мемонад. И процессори игровой ҳаматарафа барои навигатор ҳама чи истифода карда метавонем ба и процессори бақувват мебурад. Ва дар ҷа бошад телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G бо процессори MediaTek Dimensity 7200 Ultra наистагия дар ҷа ва 1 сол пеш буромадагия мега дар ҷа. Ва дар ҷа бошад телефоно худаш ва дисплей кадомиш бақуввата. Телефони Redmi Note 14 Pro Plus 5G 92 баллро ташкил метавонад. Redmi Note 13 Pro Plus 5G боша 89. 3 балл 14 Pro Plus бақувват айрӯи дисплей, айрӯи корпус. Ва дар ҷа бошад камера бошад 75, 14 ва 64 бошад 64 балл. Телефони 13 Pro Plus бо айрӯи камера 14 Pro Plus бақувват будай. Ва дар ҷа бошад чай производительности рости ира нафаҳмидам. Игри бозӣ барои бозӣ кадом телефон бақувват. Ва Redmi 14 Pro Plus 5G кадаги 39 балл ҷа бошад. 13 Pro Plus 5G бошад 42 балл 13 Pro Plus бақувват бай. Айрӯи батарейка бошад 78 балл телефони 14 Pro Plus ва 13 Pro Plus бошад 78 балл айрӯи батарейка бақувват дай 14 Pro Plus. Ва дар ҷа бошад ҳардаш як коммуникатсия ва ҳама ҷои муҳим шумо да гуфтаҳоз мегзарам сена качества. Ва например ҳозир ман шумо да гуфта мегзарам дар ҷа нархҳои телефонро айкиҷо дида метонед. мо Telegram мегзарен ёки дар поёни ҳамин видео ма ссилкаи Telegram каналмона мемонам, метавонед ссилка бигзарен ва дар ҷа боша шуморо просто метавонед дар Telegramтон бизанед Realphone Mos бизанед, шумо да мебурад канали Realphone Москва. Дар ҷа боша зер мекунед закрепит кардаги нархномои ҳарафтаи телефонора ва Samsung, Champul ва ҳозир мо дар ҷа боша телефони Redmi 13 Pro Plus 5G ра сравнит карда ҳисабдем. Нигаҳ кунед 14 Pro Plus 856 37490 рубл. Ва дар ҷа бошад дар болои 14 Pro Plus менависен 37500 рубл. Ва дар ҷа бошад 13 Pro Plus 856 3490 рубл. ҷа бошад 3500 рубл. Расчита дар ҷа худаш маълум кардаист ки 1,9% хубтарай чем ай Redmi 13 Pro Plus. Телефони Redmi Note 14 Pro Plus бақувваташ стоитай дар ҳамин нарх харидорӣ кунед дар 7000 рубл разница кардан. Ва поёнтар агар хоҳед меравед дар ҷа бошад частота обновлени чанд гигагерц экранаш кор мекунад ва батарейкаш чанд ҳазор мАч. Ва поёнтар равем дизайн и корпус IP68 мисол телефонҳое ки дар дарё кор мекунад IP68 заштаи об дорад ва стекло кадом светош қатӣ ҳамаша дар ҳаминҷа нависагӣ. Процессори 14 Pro Plus бошад Qualcomm хондем дар ҷа Snapdragon 7S Gen 3 MediaTek Dimensity 7200 Ultra. ҳамаша бошад дар ҳамин сайт. шумо да подробно гуфта гузаштаги агар ки шумо бекортар мисол вақте ки ҳамин сайт медроед як хабар гиред полностью кадом оперативка то кадом оперативкара дар бозор мебурад. ҳамаш дар ҳаминҷа мешавад. Батарейка нигаҳ кунед 14 Pro Plus 5G 5110 мАч, ай 13 Pro Plus бошад 5000 мАч, 120 турбозарядка ай ҳардуш аста. ҳамаш сравнит кардаги ай. Ва агар ки видео шуморо маъқул шуда бошад шумо метавонед дар видео якта лайк монед, дар дӯстотон ҳатмон равон кунед аз ин видео хабардор шаванд. ва саломату хонобод бошед.